wonderforce.com. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали таҷик хариду фурӯш. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед ва ҳамун зангулача мебурад, зангулачаро зер кунед. дар видеои имрӯза чанд дар хонаҳои фурӯшиянд. ҳатман тамошо кунед бародарон ва падилитсакниро фаромӯш накунед. бародарон, ба кулли мардуми мусулмон, ба кулли бародарони шаҳри Россия ғарибӣ рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. худованд ҳаматан нигаҳдор бошад. касоне ки замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ доранд, ҳатман дар рақамҳои болои экран буда нависанд. мо иншоалло чизошро бепул реклама мекунем. аз шумо ҳамин қадр дастгирӣ, подписатсия кунед ва ҳамун классро фаромӯш накунед. ҳатман видеои моро падилитсия кунед. то видеои оянда, худованд нигаҳбонтон бошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ноҳияи Кушониён, ҷамоати Бустонқалъа, деҳаи Сабзавот, Орзу 1 дар назди аэропорт мебошад. 15 сотиқ замин, 6 дар хона, ина консонерам доштааст бародарон, камарам доштааст, камар. 2 калидор, туалет, ҳаммом ҳаст. оғил 2 этажа ҳаст. об светаш доимӣ ҳаст. документам дорад. ина бародарон худтон бинед, камар доштааст. касоне ки харидоре, ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 370 000 сомонӣ, 370 000 сомонӣ. ина гусалачарам доштааст. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 2 сотиқ замин, 6 дар хона. ин хона 2 этажа будааст, ба подвалаш 3 та мешидааст. туалет, баня ҳаст. документошам 100% буданд. об светаш доимӣ ҳаст. хонаҳо ремонташ оли будшидагӣ нест. ғишти семинблок қатӣ. ина бародарон худтон бинед. хонаҳои мақсад оли нав ремонт кайсанд. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 140 000 сомонӣ, 140 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ноҳияи 8 микрорайон, ҳамита навистагиаи бародар. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, об свет дар наздикиш. документ дорад. хонаҳо бо ғишти пухта рост кардагаанд. ина бародарон худтон бинед. хонаҳо ремонташ рафтааст. мақсад иншоалло ба қарибӣ буд мешавад. мақсад касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 275 000 сомонӣ, 275 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Солеҳон Собиқ, 5 сотиқ замин, 5 дар хона. ина катаки ангурам доштааст. катаки ангур. 2 анҷомхона, 2 ошхона, 2 ҳаммом, 1 туалет ҳаст. об светаш доимӣ ҳаст. документам дорад. и бародар мега бо харидори аниқ боша маслиҳат мекунем. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 225 000 сомонӣ, 225 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо иншоалло арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Вахш, 5.5 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 веранти калон дорад.
туалет бания ҳаст. хонаҳо ремонташ мақсад болимениянд, оли бучидагӣ нестанд. об свет доимӣ ҳаст. документам дорад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 120,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо иншоалло арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри восеъ, кӯчаи Аҳмад Дониш, дорои 7 сотиқ замин, 4 дар хона, туалет, ҳаммом ҳаст. об свет доимӣ ҳаст. хонаҳо зиндагӣ карда мақсад мешавад. хонаҳо ремонташ замонавӣ нест, зиндагӣ карда 100% мешавад. документам дорад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 105,000 сомонӣ. 105,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед.